11 сентябр сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Нуробод идома ёфт. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои шӯъбаи минтақавии мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳраки Дарбанди ноҳияи Нурободро мавриди истифода қарор доданд. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки бинои шӯъбаи мазкур бо назардошти тамоми шароити корӣ ва маишӣ бунёд шудааст. имконоту шароити бунёдгардида барои кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳраки Дарбанди ноҳияи Нуробод барои фаъолияти корӣ, зиндагӣ, машқу тамрин ва обутоби бадан инчунин сайқал додани донишҳои худ хосу мусоид буда намунаи возеҳи таваҷҷуҳу ғамхориҳои пешвои миллат ба кормандони милитсия ва хосатан ба мардум аст. зеро маҳаки асосии фаъолияти кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ин зиндагии осуда ва аҳлонаи мардум дар фазои комили субуту оромӣ зери фазои истиқлоли давлатии меҳан аст. сипосу миннатдории худ ба тамоми кормандони мақомоти корҳои дохилиро ва сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҳмон баён намуданд ки маҳз бо дастгирӣ ва таваллуди шахсиашон шарту шароит имконияти корӣ фаъолият ва зисти зиндагии кормандони сохтори қудратии мамлакат бо тарзи чашмаст боло рафтааст. ибтидои бинои мазкур низ идомаи ғамхории шахсии сарвари давлат нисбат ба соҳа буда. акнун дар минтақаи Рашт кормандон раёсати мубориза ба зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ бо шарту шароит ва имкониятҳои муосири кории фаъолият қарор гирифта шуданд. зимни ибтидои бинои мазкур президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо шароити фароҳам гардида шиносоӣ пайдо намуда таъкид намуданд ки фаъолияти босамари мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ҷомеа муҳим буда муваффақияти кормандони соҳаи мазкур ба кордонӣ донишҳои мукаммали зарурӣ аз ҷумла сиёсӣ оперативӣ ва фарҳанги баланди муносибат бо мардум вобастагии амиқ дорад. дар партави сиёсати созанда ва дурандешонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз бинои нави шӯъбаи минтақавии мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккил дар гурӯҳи ноҳияҳои Рашт ба истифода дода шуд. ин ғамхориҳои пешвои миллат мо кормандони милитсияро водор месозад ки масъулияти худро дар волояти қонун бештару хубтар гардонем. ҳукумати кишвар дар солҳои истиқлоли давлатӣ барои таъмини шароити фаъолияти хубу натиҷабахши кормандони милитсияи тоҷик корҳои зиёде босамарро анҷом додааст ва барои оромиву таъмини волояти қонун ва осудагии шаҳрвандон сиёсати мазкур ҳамвора зери таваҷҷуҳи президенти кишвар қарор дорад. бояд зикр кард ки дар соли ҷорӣ ин аввалин иншооти соҳа нест. ин ҳама таваҷҷуҳу дастгириҳои пешвои миллат ба хотири фаъолияти босамари кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аст ки бо мақсади таъмини ҳуқуқи шаҳрвандону меҳмонон ва волояти қонун роҳандозӣ мешавад.